салом бинандаҳои торнамои озодӣ. меҳмони имрӯзи барномаи мо ҳастанд чораҳи варзишии радиои озодӣ нарзуллои латиф. устод хушомадед ва бозгашт аз рио ва медали тиллои Дилшод Назаров ба шумо ҳам муборак бошад. ташаккур Сарвиноз. хуб, шумо ки як нозири калидӣ дар ин бозӣ будед ва мехостем бипурсем ки рӯҳияи умумии тими Тоҷикистон қабл аз бозӣ ва баъд аз бозӣ чӣ гуна буд? Яъне шумо метавонед вазъро дар дохил тасвир кунед. ташаккур. рӯҳияи варзишгарони мо дар бозиҳои олимпии Рио де Жанейро дар оғоз хеле баланд буд, барои он ки пас аз он ки аз маросими ифтитоҳи бозиҳо аз парад бо муваффақият гузаштем ва ҳамагон аз пайи мусобиқот шудем ва бисёр ҳам умедвор будем ки варзишгарони мо дар ин бозиҳо соҳиби медал мешаванд. аввалан муваффақияти Анвар Юнусов дар қуввозмои аввал дар муштзанӣ ҳайати варзишии Тоҷикистонро хеле рӯҳбаланд сохт ва бояд гуфт ки баъдан варзишгарони мо шикаст хӯрданд ва ҳама маъюс шуданд ва умеди охирин ба Дилшод Назаров буд ва хушбахтона Дилшод Назаров тавонист ки дар ин мусобиқот бо натиҷаи 78 метру 68 сантиметр дар гурзандозӣ соҳиби медали тилло гардад ва ин анҷоми хеле муваффақона буд ва ҳайати варзишии Тоҷикистон аз ин хеле рӯҳбаланд гардид. ташаккур ва мехостем аз назари стратегии пирӯзии Дилшодро шарҳ диҳед. чӣ хело тавонист пирӯз шавад? ба назари ман Дилшод Назаров дар Тоҷикистон ягона варзишгари ҳирфаӣ ба ҳисоб меравад ва ӯ барои бори чаҳорум дар бозиҳои олимпӣ иштирок кард ва варзишгари хеле пуртаҷриба аст ва Дилшод Назаров ба ин олимпиада бо умеди калон барои гирифтани медал рафта буд ва хушбахтона соҳиби медал ҳам шуд. вале бояд гуфт ки бахти ӯ хандид ё кори ӯ хеле омад кард, зеро рақиби аслияш Павел Файдек ки аз Лаҳистон аст ва дар байни гурзандозҳои ҷаҳон то ҳоло натиҷаи нишондодаи мавсими имсолаи ӯ ва ҳамчунин дар мусобиқоти қаҳрамонии ҷаҳон соли гузашта хеле ва хеле баланд аст. яъне ӯ гурзро ба дурии беш аз 80 метр партофта аст. аз ин ҷиҳат ҳамаи коршиносон, мутахассисон ва худи варзишгарон, гурзандозҳое ки дар ин рақобат иштирок мекарданд, онҳо гумон доштанд ки ҷои аввал ва медали тилло насиби Павел Файдек мегардад. вале Павел Файдек дар мусобиқоти квалификатсионӣ ё интихобӣ гурзро тавонист то ба 72 метр партояд, вале ин натиҷа кофӣ набуд ки ӯ ба даври баъдӣ, яъне ниҳоӣ рохат бигирад. барои Дилшод Назаров баъди нокомии Павел Файдек рақиби аслияш роҳи кушод ба сӯи қаҳрамонӣ ҳамвор гардид ва Дилшод Назаров тавонист ки ба рақиби дуюми худ ки ӯ 40 сола аст, пуртаҷриба аст ва Тихон аз Беларусия аст ва ӯ тавонист ки ба рақиби дуввуми худ ҳам пирӯзӣ ба даст орад ва соҳиби медали тилло шавад. агар устод бидуни эҳсосот суҳбат кунем, яъне хунсардона, Дилшод шонси пирӯзии тиллои дигарро дар олимпиада дорад ё хайр? аслан дар варзиш пешгӯӣ кардан мушкилоти зиёд дорад. аз ҷиҳати дигар Дилшод Назаров ҳанӯз ҳарчанд синни ӯ 34 сола мебошад, ҷавон аст дар ин навъи варзиш. ӯ метавонад ба мисли рақибе ки ҷои дуввумро гирифт, Тихон аз Беларус ва 40 сола аст, то ба синни ӯ мубориза барад. ҳатто дар ин навъи варзиш то 50 солаҳо ҳам сабқат мекарданд. аз ин ҷиҳат Дилшод Назаров яъне боз ҳоло чунон ки мегӯянд захираи бузург дорад ва метавонад ки то 4 соли дигар боз омода шавад ба ин бозиҳои олимпӣ. вале агар дар маҷмӯъ ба ҳунарнамоии варзишгарони тоҷик дар олимпиада нигоҳ кунем, масъалаи заъфи пойгоҳи моливу мактаби варзишгарони тоҷик дар олимпиада боз ҳам намоён шуд. фикр намекунед ки муносибати усулии ҳукумат ба омодасозии варзишгарони олимпӣ бояд дигар шавад, чун ҳунарнамоии Дилшод ки дар Чехия тамрин мегирифт ё мегирад, инро нишон дод?
از 7 ورزشکاری که شرکت کردند ما نتوانستیم در رشته‌های دیگر، یعنی در رشته بوکس، در رشته گوشتی جودو، در رشته شناوری، باز در رشته ورزش سبک با موفقیت نائل شویم. هرچند که در ورزش سبک گرز اندازی داخل است، ولی دویش یا دویدن و شناوری ما در سالهای نزدیکترین و عموما از ورزشکاران تاجیک نتایج بلند را طلب کرده نمیتوانیم. ولی ورزشکاران ما نتوانستند که در چنین رشته‌های برای تاجیکستان مدال آور گوییم اگر خطا نمیکنیم، به مثل گوشتی آزاد، گوشتی فرنگی یا یونانی و رومی، تایکواندو، WTF که در مسابقات پیشین المپی شرکت میکردند این دفعه راحت به دست آورده نتوانستند. یعنی برای با المپیاد آماده شدن از امروز الکی باید که برنامه ویژه حکومتی طرحریزی شود و ورزشکاران، آنهایی که از دلشاد نظرف سر کرده تا آنهایی که اعضای دسته منتخب المپی یا ملی تاجیکستان هستند باید که در مسابقات زیاد شرکت کنند. برای همین من میخواستم که این مدال دلشاد نظرف وادار سازد که همگان، چی حکومت جمهوری، چی مسئولین ساحه، چی فدراسیون ورزشی به این کار باید خیلی توجه زیاد ظاهر کنند. تشکر برای یک صحبت. بیننده های عزیز، مهمانی ما بودند شارح ورزشی رادیو آزادی نرزالله لطیف. سلامت باشید سروناز.